ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ боша. дӯстони азиз, хостам ки барои шумо тарзи тайёр намудани шаурмае ки ман худам тайёр мекунам беҳад бамазза ва хурдаш сер намешавед ва сабукхӯре ки ҳами таъмаш аҷоибот хушрӯе. нишон метиҳам, бо мо бошен. мурға ма гирифтам, маринавад кардам дӯстони азиз. ҳама намуди приправара, мурчу зира, камтарак соевии соус ба камтарак томат аралаш кардам. дар мурғ намак қатъи ҳамаша омехта карда шакидам. истодак 2 соат баъд гирифтам дар духовка мурға пухтам. акарачка будай ма фарқ надора, мурғе ки гӯшт дошта боша, ҳамин мурғое ки хеле қанад хеле намеша, фақат ки ҳамин ношки боша ё филе боша ё мурғ худаш боша, духовка дакунем бо беҳад маззаи гӯшташ ба мазза мешавад. баъд гирифтам ҷудо кардам гӯштоша, ҳатто пӯстош мондагӣ нестай, ҳама фақат гӯшти холиша. баъд камтарак капуста майда реза кардам, борик мисли мӯи сар борем, борики мекунем ки хеле хӯрданаш дам уқа заметни набошада. капуст бисёр намеандозем, камтар боша басай. кетчупу майонеза анам хел барои соусаш тайёр кардастам. бо хоҳиши худтон кадоме ки чеснок маҳқул боша майда реза кунед, чеснок андозен. ман бе чеснок кардастам. помидор, бодринг ва салати сабзигӣ корейский тайёр кардам, бо ҳамо мекунам. камтарак анам хел соус мекунем, ай ба қадри имкон. ҳами нормални мешада ҳами кардагимон. баъд намехел мурға меандозем. аввал мурғ, баъзеҳо пиёз меандозам, пиёза майда реза мекунанд. ман намеандозам пиёза, ман анамин намуди пиёзи ман мекунам. ҳам хел бамазза мешава. хай бо як бор бинен, тайёр кунен, баъд маззаша гап занен. капустша нормали меандозам, бисёр намеандозам, камтар борем. рекламаҳоро дастгирӣ кунед дӯстони азиз, тамошо кунед. дӯстони азизи ман, мехоҳам ки барои шумо ширкати Атма пешниҳод кунам. ширкате ки 11 сол шуд фаъолият дора. дар тамоми давлатҳо ҳастай, давлатҳои осиёда ҳамаи ҷошда фаъолият кардастай. танҳо дар тоҷикистон ба наздикӣ иншоалло кушоданиянд. дӯстони азиз, беҳтарин ширкате, ширкате ки ҳами меҳнате ки мекунӣ балад умуман намесӯза. баъд ширкат сертификати ҳалол дора дӯстони азиз. баъд дӯстони азиз, бо як шарти нағзш чие ки дар як сол 2 маротиба харид мекунӣ, тамом, дигар намехарӣ. аммо 2 маротиба харид кардӣ, дар ҳамун ширкат аъзо мешавӣ, номуд рафтан мегира. танҳо 2 одам ба ҳамроҳи худат миёрӣ барои кор. 2 одам овардӣ, бо вай одам мебура, ҳамин хел таги шумода одам мешава. аз ҳисоби одамо, аз ҳисоби мисол структура калон шудан, шумо маблағҳои калон мегирен. беҳтарин коре ки дар хона нишастан 1 соат вақт намерад, тез кортона мекунен, ҳам успед мекунен ҳами ширката коркунира. коре ки дар хонаи гарм нишаста хеле кора аз даст натиҳен. нависен номеро дар рӯи экранай ба Фирӯза нависен. Фирӯза ҳама маълумоти пурраро мефаҳмона. вақте ки ино бисёртар маълумот дора, мо чениё маълумот надорем. барои ҳамо ҳамаша бо худшон одӣ карда барои шумо мефаҳмона, бо шуморо ёрдам метиҳа. ҳама нозукиҳои кора чихе худшон фаъолият доранд, барои шумо мефаҳмона. дер накунед, нависен, кора давом тиҳед. Салом подписчикам, дӯстони азизони ма имрӯз шаурма кардастем. ана мехоҳам бодрингро мемонем. баъд ида дар кораи листи шаурма кетчуп с майонезом, бо чи мурғ дар кораи бодринг, капуст дар кораи сабзигӣ, бодринг дар кораи помидор дар кораи мурғ. анами қадар чизро мекунем. баъд ан хелто метем.
Подписчикай азизани ман, мо ҳозир камтар помидор мемонем, ба якумуш чӣ мемонем, якумуш кетчуп майонез қатӣ, дуюм мурғ, баъд анами хетов метем. Стараться книги, чтобы рост биёяд, а я халос чакаладу. Анамо ирада сковородка мемонем, чтобы он охали сиёҳ рах монам. Так, десехат. Дӯстони азиз, мо як тай дига мекунем. Уша дар сковородка мондем. Ина ма ҳозир иша мегӯм ки чӣ у чӣ дар корай. Ба якумаш ишта мамухад ба якумаш мирғ дар корай. Ҳозир камта бисёр дар корай мирғ. Камта бисёр мирғ мекунем бо якумаш мирғ ба мазза ҳай. Ба мазза мекунам шаврмара. Ҳамин шаврмара бисёр ба мазза ҳамин мирғ мекунам дӯстони азиз. Ба дуюмаш салати сабзигӣ дар корай. шумо агар бифаҳмед салати сабзигӣ ба вай капуст дар корай. Шумо ба капуст мефарад ё ки бе капуст? Кадомиша бифарад ба ҳам хелӣ кунед. Ба хоҳиши худтон кунед. баъд дуюмаш мерава капуст. Сеюмаш баъд бодиринг мерава. баъд помидор мерава. И дӯстони азизон, дуюм шаурмаи моай. Дуюм шакаристем. Аз дуюмча ира оста чӣ мекунем ки чтобы безеб нашава. Чтобы и сахтак шава чиш. Таомети сахтак бояд бошад. Анам хе бояд хушру омадест. Шаурмаи мо хушру шид. Мана шаурмаи мо хушру шид. Анам хел дар сковородка мемонем. Тагу то шатоб додан мегирем. Анам камтар сахтак мешава. хрустяш мешава. Агар кебоб хоҳем мулоимак, болоша пакетка ки мепӯшонем бо мулоим мешава. маззашда хай гап нестай. беҳад бамазза мешава. дӯстони азиз, шогирди нав қати тайёр кардастем. беҳад мухлисош мепурсидан Зайнаб ҷона ина ҳамха мехоҳад дар наворо иштирок кунав. ҳамин як момент меша ки ё дарс да ё шаб дертарак ман навор мекунам. ховаям хали саҳархонаи успед намекунам. дӯстони азиз, анам хел маҳқул том боша бо иштироки Зайнаб ман барои шумо анам хел навор мекунам. переводчик мешавада, ёрдам метия очаша. шогирдом гап мезананд, худам пухтан мегирам. инам хел тайёр шуд. шаурмои ба баракати калони хушрӯ мешава. раҳмати калон барои диққаттон, барои ки суханҳои нағзтон, барои ки то охири навора тамошо мекунед. ҳазор раҳмати калон. дӯстони азиз, духтаро ма барои шумо тарзи тайёр намудани як намуд ширинии туркӣ, рецепти туркияи пухмон печени мегем омӯхта шудагем. беҳад болаззатай барои чойи хӯрак, барое ки ширинӣ мехоҳем. беҳад маззаи нотакрор дора. 1 пиёла камтар равған, 2 қошуқ кукурузни крахмал, 9 қошуқ шакар, 1 қошуқи на бисёр на кам қошуқи калонда мегирем. кофе бо нишон метиҳам. 3 қошуқ об, 2 дона тухм, 1 пачка разрыхлителя
иҷада 15 граммай, 7 граммша як бор гирифтам, як қошиқчаша, як қошиқчаи дигаш мондагиай. Орд 340 граммай. хай бо кадоме ки тарозу чен карда наметуна, аялав рехтан гирав бушура мефаҳма ба чашмуш ки чанқа лозимай то сахт шуданша. Ана мехоҳад тухму шакара ба венчик мекобем, камтар ҳал шавад. баъд мондаги маҳсулота андохтан мегирем, мекобем, баъд мешӯрем хамира. кофера мегирем, бо об ҳамроҳ мекунем. об мекунем ша 3 қошиқ обай. об мешава ҳамроҳ мекунем. хеле як таъмш хеле бисёр таъми кофе намекуна. як лаззатш мебиёяд тамом. дар ҳарорати 180 градус пазен дар мобайни духовкада. ин бо хоҳиши шумое ки мехоҳен ҳар намуд чизакои ба маззаи осонак. ҳозир яка ба тарзои осона нишон додистам. насиб карда боша яка бо чизои навинка камтар қиинтара иншоалло ба наздикӣ дар наворо мебинен. бо наворҳои камтар бо тарзи бо роҳи осон барои шумо шириниҳое ки камтар вақти одама мегирад, рецептош камтар қиинтарай тайёр куниш, ма ҳамаи амора бо роҳи осон нишон медиҳам бо хости дили шумо. инам хеле гирда ки кулача када мемонем. аввал ҳамаша мекунем, тайёр мемонем, баъд шаклша нишон медиҳам. хамирша бинен чӣ хеле песочни хушрӯй ҳаст ки умуман даста намечаспад. равған анамуқа равғане ки як пиёла камтар буд 100 миллиграммай анамуҷа. ба анами тарз шумо метавонед ба кришкаи ами равған аст ку равғанои 5 литра кришкаш, ба анам кришка ам кунен мешава. ҳозир ба ваям нишон медиҳам. бо тарзи осонаш ба кришкарам тайёр мешава. ин як намуд лайфхак меша ки алавак шами тезтарак як хушрӯ мебра хамира. вақте ки чуқуртар нақш мемонен меиста. руак намонен ки руак монди, вақти пухта камтар дам мекуна, нест меша ҳами гулаш.
ҳамин наворро ба охир мерасонам. Сарбаланду хонаобод бошен. То наворҳои оянда дастгириро фаромӯш накунен. лайка бимонен. барои меҳнатҳои моро қадр ки карден лайк мемонен. саломат бошен дӯстони азиз.